Ama odame ki sizo da kor mekni Atra jabor gustagi budon hitri klичкат номота модоре мардаки 60 солаи дани отадорен дарни амиҷода хорафтеси мардум агаммети суратои оному стол тайку онамуна гирифтагием даже ан дырни сизодайку одан дорем партизана бисёран просто бад хита мебандан ану столуда мардуме ки уҷада шитагия ғамнате ки бовар кун ку анам столуда хита мебандам корудқате ман чашми мара нигоҳ кун ман да дурӯғ намегум запомни хитри фаҳмиди полни даниота медонем полни аминҷа набурвардестан ку фақат анам кабинетида кор мекунӣ о фаҳм ки баъд маззат мегирӣ зад ба ягон кас пасатат намекунад то меоям ки мумкин креслода мечаспӣ ба худат фаҳмиди ов мешӣ ҳар як кадом тайку нависен шумо фаҳмиде озодӣ ба иззат амон озодӣ ба галерии эмомалӣ озодӣ шумо як бор представит кунем бародаро 49 кас бошад бина 53 кас гӯш кардистен як бор представит кунем ки як суткаи ҳаминҷо ба озодии гап зада ҳамно шитанаш чӣ хеле як суткаш онлайн митингай гир аккаунтайку сурати эмомалӣ рамон сурати ин онҷа ҳастай аккаунтое ки инҷа ина рустами эмомалӣ кареги эмомалӣ раҳмон каред фридом менависад анаме хел кун ина бо якта дига биромад ина анаме хел куне свет менависад ҳар як кадома сурати эмомалӣ рамон сурати бачашамон сурати духтаршамон сурати любовшамон баъд подписатса кун баъд тақсим кун ягон кор кара наметавонам ман худам кор караги гуфтам ман шумода ман кор караги медонам ки чӣ иёра мешиканам ягон на и тарафиш на у тарафиш любое ҷоба клонои будагиошон проекташон шикаста буд рафт проекти ё рустам буд бабинед а рустам он рӯз қабул накард уно давлати қирғизистон ҳама ҷамъ шид фарёдш накардан эмомали раҳмоно чӣ фарёд накардан барои он ки муҷе медонанд наркомеистай зачем уда пуану писо акаш рафта унам гарантия додест бачаи ӯ бишавад намешавад ӯ фаҳмиде ба хез рафт пеши президенти ӯзбекистон хез рафт бо дига ҷо суора дорад ки ҳамура намешавад ӯ ура тасдиқ намекунам барои записоша дидагиам ҳамаи роҳбарои давлати дунё уҷа записоша як сол пеш дида буданд вес давлатои абарқудрат ҳамаш медонанд ки кияй ӯ барои ҳамуқа ҳама навис вақте ки ман шумода гуфтам ҳамин политология ҳамхел ки инсон вақте талаб мекунад энергията ягон ҷои беҳуда гапҳои беҳуда намедонам тарсака намедонам иш либоси иша кашида нишон метам гап мезанад уда аҳамият нате зачем лаҳзаҳои горо чикор мекунӣ цел да бояд расид цел бояд бошад ихеле нест ки чин чиора гап не цел полномасштабно фақат митинг мекунӣ свет основной проблемое мегӯӣ свет барои чӣ маълимои маошиш кам барои чӣ намедонам ҳамин проблемата навис ҳаминҷода ном аккаунтата эмомали раҳмон кун навис проблемаеро шад кун эмомали раҳмон проблемаи ма инами маълимат проблеми маълиморо навис намедонам налогат проблеми налогта навис муҳоҷират проблеми муҳоҷирои навис ҳама проблемата навис фаҳмидӣ свет основной чиз свет агар мо ҳамира давид кунем ку свет метад агар анамихай ку онлайн митингай ку активно мо барем ку свет натиҳад ҳарчи бугӯем любой чӣ бугӯем